ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хосият, бриллиант фрилансери ширкати Атоми. Дӯстони азиз, баъзе нафарҳо монда мешаванд, мегӯянд тамом мо меброем мерем ай кор, мо намехоҳем кор кардан. Агар мехоҳӣ ай кор баромадан, шарт нест биёин мода гила кунед, биёин брен кор накунем. Ва нигоҳ кунед, ин хеле одамо аллакай дар мағзи саршон ҷо кардагиянд ки ин кора ман наметонам, ай уҳдааш ман намебурам. Барои чӣ? Барои ки вақташ да хушу гӯш намекунанд, дар группаҳои корӣ нестанд. Ду каса регистратсия кун мегӯяд, ду кас хеш таворш ҳамха барои галочка регистратсия мекунад, тамом. Ӯ хеш таворш даже намедонад ки дар ҳамин ширкат регистратсия. Барои чӣ духтаро вақте ки шумо мақсад гузоште ки намехоҳед кор кардан, мо бояд бидроем бигем ки не биё ма тура ёрдам мекунем. Не, мо шуморо ёрдам наметонем карда, чунки уже мозги шумо да ҳастае ки шумо кор намекунед. Мо сатҳи худмона бикшем, уже мозги шумо да направленае ки ман наметонам ҳамин кора. Значит ин кор барои шумо нестае. Неки нигоҳ кунед, вақте ки шумо ай кор меравен, 1 сол пас нигоҳ кунед результати ҳамкасбҳои худтона ки қатъи шумо якҷоя регистратсия шудагиянд. Ман дар таҷрибаи худам ҳамхали бохт кардагием. Регистратсия шуда партофтагием, зиёдаи 6 моҳ кор накардагием ва одамое ки ҳамзамони ман даромада регистратсия шудагиянд дар зиноҳои болоӣ қарор доранд. Ман гуфтагим ин кор намешава, ин барои ман нест, партофта рафтагим. Барои ҳамин пеш як кор даромадан ё биромадан ҳатман фикри нағз кунед. Барои ҳамкорӣ дар ширкати Атоми ба рақамҳои мо бинависед.